салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонатон бошад. Ва инак дар навори имрӯзаи мо гилзанӣ бо валик дӯстон. Нами веранд оранҷи свет задагия таҳиш 4 углаш столбик бировардагия ба краскаи маслини сафед. Байни анамира ҳозир дӯстон гил мезанем. Дар болои нами оранҷи светш гил мепартоем дӯстони азиз. Ина гилзаниро сар кем дӯстон. Гиламо свети шоколадни қати вибр кем. Ба хотире ки девор ҳар ҷо доғ дошт. Свети шоколадни чиргвардора ба ҳамин хотир свети шоколадни вибр кем. Шитоби бизанем ҳам доғ шанд то ба ҳам ба ин свети шоколадни низамедия доғи гило. Бародаро дар 3 литр эмулсия 5 калори шоколадни дохтагием. Ним қити клей пева дохтагием. 3 литр эмулсия абишинда тайёр кардагӣ задисем. Дӯстони азиз, бисёри бародаро гуфта буданд ки ҳамин гил номери чанда ё ки ҳамин гила чӣ хел биёвем. Ман дар канал як навор кардам бачаҳои фархор кадомеда дар Корея метавонед дар магазини барфак биен харидорӣ кунед. Гило хеле арзон шидаи. Гилое ки мо пеш мегирифтем донаш 120 сум то 180 сомона. Гилоро ҳар намудча мехаридем. Ин ҳамин гила ман 170 сомон гирифтагиам. ҳай Султони Кабир 170 сомон ҳамин гила харида будам. Хича тоқама. Як где-то 6-7 моҳ пеш ин гила ман харидагӣ будам. Яке ҳозир гило арзон шуда дар ҳамин район дар магазини барфак. Гило 80 сомон сар мешавад то 150 сомон по разни. Кадом мешавад бигирӣ. Қимат 150 сум. Агар дута бигирӣ 130 сомонӣ метавад. ду се дона бигирӣ. Ин свети шоколадни қайзадесем. ҳарфи геша почти тамом кардем дӯстон. Номери ҳамин гил бародаро 008 В англисӣ буд. 008 В буд англисӣ. Баъд ҳамин гилоро ба фикрам ки ду фирма мебароранд, намедонам чӣ хеле ки ман гирифта будам 008 дута 08 В англисӣ буд. Дар магазини барфак дидам ҳамин гила номериш 12 UI 012 UI. Уи тоҷикии худмону юи англисӣ. Дар магазини барфак дидам номери ҳамин гил ҳамин хел буд. ё перепутатсия ё намедонам. Значи ду фирма мебарора ба ҳамин хотир ҳар кадомаш ҳар номер дора. Ва бародаро метавонед ҳамин магазини барфак бихарем. Ва ина гилзанӣ бе лазер дӯстони азиз. Бе лазер гил партофтесем ки хона деволаш объёмаш калтае ба ҳамин хотир бе лазер задесем. Да хато намекунӣ баландии хона 3 метр боша ва да по-албом лазер дар кора ки шитоби каҷала назанӣ. Вақте зади тамом кардӣ агар каҷала бизанӣ гило як тараф боргирифтагӣ вори меояд. Ба ҳамин хотир метавонӣ лазер қати конкретна бизанӣ. Ва касоне дар ҳамин ремонт маъқулае дар номеромон охири видеода мемонем. Метавонед дар ҳамон номеро занг бизанед. Нашоти нарх наво бо чақчақ мекунем. Кадомеда гил ё аппарат дар кора метавонад ҳамон номеро дар занг бизана ё ватсапи мода бинависона. Адресшам метаҳем. Гилои будагие ки худмон дорем ӯшам метавонанд харидорӣ кунанд. Ай дасти худмон на будагиҳошам метавонанд адресҳоша битем бираванд бихаранд. Ва баъдан ай болои ин гил мо бародаро лак мезанем. Ҳатман лак мезанем ки вақте лак зарҳала задӣ гил рӯшан меояд, ҳам ба зеб меояд. Ва ба сабабҳои камтарак техникӣ ҳамин телефон заряд надошт. Рости гап гила задем тамом кем. Телефон уже мурд зарядиш натонистем гила задагӣ пок гузашта камера кунем. Ба ҳамин хотир гили тайёриш нестай. Гил задагӣ тайёр хона нестай ба ҳамин хотир дӯстони азиз. Ва ҳама касоне ки меҳмони дар канали мо ҳатман даромада обуна шавен. Ва касоне ки мехоҳед ҳамин хел ремонт кунед номерҳо болои экран мондагия метавонед занг бизанед.